салом дӯстони азиз, ҳоло қариб дар ҳар қадам камераҳои назоратӣ сабт карда мешаванд ва баъзан чунин лаҳзаҳоро метавон дар камераи назоратӣ сабт кард ки бовар кардан ғайриимкон аст. Ҳолатҳои хандаовар, кунҷковӣ ва дигар ҳолатҳое ки бешубҳа сазовори диққати шумо ҳастанд. Дар канали мо обуна шавед ва мо наворро оғоз мекунем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. ҳатто агар шумо зебо ба назар мерасед, ин маънои онро надорад ки шумо метавонед аз мағоза чизе дуздед. ин панда дар ин навор тасмим гирифт ки одами барфӣ созад, аммо чизе нодуруст рафт. дар навори навбатӣ ин духтар дар оғози рӯзи корӣ чунон бо зур дарро кушод ки дар кафид. хушбахтона дар ин ҳодиса касе осиб надид. дар саҳнаи навбатӣ духтар пӯшидани дари мошинашро фаромӯш кардааст ва ҳангоми рафтанаш хирс ба дохили мошинаш даромад. шумо танҳо ба аксуламали ӯ назар кунед. то ҳол бовар намекунед ки хезиши мошинҳо наздик аст, яъне вастания машин. пас ин видеоро тамошо кунед. хушбахтона духтар сари вақт вокуниш нишон дода ӯро боздошта тавонист. агар камераҳои назоратӣ намебуданд, мо ҳатто намедонистем ки хирсҳо то чӣ андоза зиндагии ҷолиб доранд ва онҳо низ мисли мо аз барфи аввал шодӣ мекунанд. маҳз ин ҳамон лаҳзаест ки шумо аллакай мехоҳед ба хона равед, аммо саги шумо намехоҳад. дар ин ҷо духтарак ба тоза кардан шурӯъ кард, аммо бо мурури замон пай бурд ки халта барои ҷамъоварии барг канда шудааст. шумо танҳо тасаввур кунед ки вай ҳангоми сайру гашт ва тамоми ин қаламравро аз барг тоза мекард ва баъдан инро пай мебурд. аниқ боварӣ дорам ки ӯ ба худкушӣ даст мезад. вақте ки ҷой барои 2 нафар дар як ошхона хеле хурд аст, ана мин хел ҳолатҳо дар ин вақт хуш шуданаш мумкин аст. дар навори навбатӣ ин ҷавон ин корашро каме дигар хел тасаввур карда буд ба фикрам. ва ронандаи ин мошини партовкаш низ ҳамон фикрро карда буд ба фикрам. дар навори навбатӣ духтар тасодуфан афтод ва танҳо ба аксулъамали сагҳо нигарид. дар ин навор ҷавон кор карда наметавонист, зеро гурбаҳо пайваста ба ӯ халал мерасонданд. гурбаҳо як навъ қудрати ҷозибавӣ доранд. агар шумо ба ин фикри ман розӣ набошед, пас ин наворро бинед ва дар ин чӣ гуфтанӣ ҳастед? мо ҳам намефаҳмем ки дар ин ҷо чӣ рӯй дода истодааст, аммо он ба камераи назоратӣ афтодааст. ба фикри шумо ин видео дар коллексия дохил мешуд агар ин ҷавон бо кӯшиши аввал муваффақ мешуд? албатта не. аммо ҳоло ин аз чоҳи чуқур баромада истодааст. то вақте ки ӯ баромадан мегирад, шумо метавонед дар ин видео лайк монед ва дар канали мо обуна шавед. бале, ин хирси дигар аст. ин дафъа ӯ як қуттии партофро дузида истодааст.
вақте ки шумо дар ҷои дуруст ва дар вақти лозима ҳозир мешавед. ё вақте ки ин рӯз рӯзи шумо нест. дар саҳнаи навбатӣ ин духтарак саросема ба отоқаш расидани буд. Аз афташ ниқоби худро фаромӯш кардааст, ки бениқоб кормандони қабул ӯро ба дарун намегузоранд ки биравад ва бинед ки чӣ фикр ба сараш омаду мушкилиро дарҳол ҳал кард. ин фурӯшанда рост дар вақти кор дар касса хобидааст ва харидор ӯро ҳатто бедор накард, балки танҳо пулро дар касса гузошт ва ба камераи назоратӣ нишон дода мағозаро тарк кард. ин ҷавон ё тамбал аст ё беҳад доно. дар ин бобат фикри шумо чист? Комментария дар хизмати шумост. баъзан дар зиндагӣ лаҳзаҳое мешавад ки ҳарчи зудтар фаромӯш кардан мехоҳӣ, вале онҳо сабти камераи назоратӣ мешаванду боқӣ мемонанд. ронандаи мошини сиёҳ аз афташ намедонад ки чӣ гуна таваққуф кунад, ё ин ҷоро то дараҷае сахт мехост ки тасмим гирифт ки роҳи мотосиклсаворро банд кунад. оё ба фикри шумо ин ҷавон метавонад аз ин дом берун шавад? мо бовари комил дорем ки шумо инро бешубҳа интизор набудед. ӯ танҳо он мошинро тела доду ба роҳаш идома дод. дар ин навор хирсҳо тасмим гирифтанд ки мошинро бидузданд. аммо агар ҷиддӣ гӯем, хирсҳо ба қадри кофӣ доно ҳастанд ки ҳеҷ мушкиле надоранд барои кушодани дари мошин, ба шарте ки аз дохили мошин бӯи болаззат ё хӯрданӣ ҳис кунанд. ман боварӣ дорам ки ин ҷавон дафъаи оянда пӯшидани дарҳои мошинашро фаромӯш нахоҳад кард. аҷоиб дӯстони азиз, чӣ таваҷҷӯҳи ӯро ин қадар ба худ ҷалб карда бошад? хушбахтона ӯ дар вақташ вокуниш нишон дод ва садамаро пешгирӣ кард. ин ҷавон сақичро тасодуфан партофт ва гумон кард ки касе ӯро намебинад ва дубора онро бардошт ва хоиданашро давом дод, вале фаромӯш кард ки дар лифт камера насб карда шудааст ва сабти камера мешавад. бале, мо ҳама чизро дидем, ба мисли ана ин ҷавони навбатӣ.